муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Бенил Дарюш ва Бену Асендени дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 30 март дар турнири UFC Fight Night баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. тобови ҷангори вазни ним сабуки UFC Ҷош Эмед рақиби навбатии худ чемпиони пешинаи UFC Макс Холлоуэйро дидан мехоҳад. ман барои камарбанд ҷангидан мехоҳам. ин чиз ҳадафи ман аст ва ман ният дорам ки ҳама корро кунам то ин ки чемпион шавам. ба фикри ман аз ҳама варианти беҳтарин барои соҳиби муҳорибаи унвонӣ шудан ин муҳорибаи вазнин зидди Макс Холлоуэй аст. ӯ довталаби рақами 1 аст ва ин муҳорибаи дуруст дар вақти дуруст аст. ин чизе ҳаст ки ман мехоҳам. ӯ чемпиони беҳтарин буд, чӣ дар дохили октагон, чӣ берун аз он. ӯ номи машҳур аст ва ӯ қариб ҳама ҷангварони вазни моро шикаст додааст. ӯ бо ҳама ҷангварони ин дивизион ҷангидааст ба ғайр аз ман. барои ҳамин биёен ин муҳорибаро ташкил мекунем, гуфтааст Эмед. хотиррасон мекунем ки Ҷош Эмед дар муҳорибаи охирони худ Брайс Митчеллро ба нокаути вазнин равон кард ки ин нокаути ӯ яке аз беҳтарин нокаутҳои соли 2023 шуд. ҷангвари пешинаи UFC ва аналитики машҳур Чел Сонен боварӣ дорад ки Ислам Махаҷев ба наздикӣ карьераи худро ба анҷом мерасонад. ислам аллакай як реванш гузаронид ва акнун ӯ гуфта истодааст ки дигар реванш гузаронидан намехоҳад. ӯ рақибони нав мехоҳад, аммо бо кадом сабаби дар ҳақиқат номаълум UFC боз муҳорибаи Ислам ва Оливейраро ташкил кардан мехоҳанд. шояд онҳо фаҳмида истоданд ки Ислам меравад, лекин ман як чиз гуфтан мехоҳам. агар ки Ислам дар соли 2024 се муҳориба гузаронад, пас мо ӯро соли 2025 намебинем. агар ки UFC Исламро нигоҳ доштан хоҳанд, пас онҳо бояд ки ба ӯ чизи мехостагиашро диҳанд. муҳориба дар вазни ним миёна. Ислам Махаҷев дар вазни сабук се муҳорибаи дигар мегузаронад, тамом, гуфтааст Сонен. ва дӯстон, дар ҳақиқат худи Махачев чанд маротиба гуфт ки реваншҳо ба ӯ шавқовар нест ва рақибони нав мехоҳад. аз ҳама асос дар вазни нимёна барои камарбанд ҷангидан мехоҳад ва ӯро фаҳмида мешавад, чунки реванш ба ҷангвари бойдодагӣ шавқовар аст, на ин ки ба ғолибшудагӣ. дӯстон, имрӯз хабари деринтизор оиди варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов баромад. акнун расман Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 20 январ дар турнири UAR Warriors 46 зидди варзигари узбек Бобур Қурбонов мегузаронад. ин муҳорибаи онҳо дар Абу-Даби дар майдони мубадала баргузор мегардад. ҳозир бошад каме маълумот оиди рақиб. Бобур Қурбонов варзигари узбек бо рекорди 12-5 ғалабаҳо, 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 1 ғалаба бо қарори доваро. ана бохтҳо бошад, пас ҳамаи онҳо бо қарори доваро ба анҷом расиданд. Бобур дар чунин ташкилотҳо ба монанди MMA Series, Allash Pride, Berkut Young Eagles ва M1 баромад кардааст. ӯ муҳорибаи охирони худро моҳи июли ҳамин сол дар турнири MMA Series зидди варзигари рус Сергей Бобришов гузаронида бо қарори доваро мағлуб шудааст. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмиден, ӯ боре ҳам фавран шикаст хӯрдагӣ нест, аммо шахсан ман фикр мекунам ки Самандар ӯро фавран шикаст медиҳад. ва боз хотиррасон мекунам ки ин муҳориба аллакай рӯзи 20 январ баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.